Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай рӯзи 10 июн дар Амрико дар муҳорибаи асосии турнири LFA 134 варзигари тоҷик Муин Ғафуров дар қафас бо варзигари бразилӣ Герберт Соуза вомехӯрад ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра оиди Муин ва рақиби ӯ медиҳем ва дар охири навор боша мо прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин ҳатман наворро то охир тамошо кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. Мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. Худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Оғоз мекунем аз варзигари бразилӣ Герберт Соуза. Номи пурраи ӯ Герберт Рейс де Соуза аст. Санаи таваллуд 12 марти соли 1994. Базаи ҷангии Герберт ба монанди дигар ҷангварони бразилӣ ҷиу-ҷитсу аст. қадди Герберт 1,68 сантиметр аст ва ӯ дар вазни 61 килограмм баромад мекунад. Рекорди касбии Герберт 15 ғалаба ва танҳо 1 бохт аст. Ғалабаҳо: 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 10 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро ва танҳо 1 бохт бо қарори доваро. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинед, Герберт 80% ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст ва танҳо 20% ғалабаҳояшро бо қарори доваро ба анҷом расондааст ва ҳамчунин ӯро ҳоло ягон кас фавран шикаст додагӣ нест. Аз ин ҷо гуфта мешавад ки Герберт ҷангвари хеле сахт аст. ва дӯстон, чӣ хеле ки мутахассисон мегӯянд, охирон муҳорибаи ту таҷрибаи туро нишон медиҳад. Барои ҳамин биёен оиди охирон муҳорибаи Герберт Соуза гап мезанем, ки ӯ дар муҳорибаи охирони худ зидди ҷангвари бебохти Черкез ва чемпиони ташкилоти KFFS Александр Кештов ҷангида буд. Муҳориба аз 4 раунд иборат буд ва тамоми 4 раунд идома дод. ва дӯстон, Герберт дар ин муҳориба ба рақиби худ ягон шанс надод ва тамоми 4 раунд ӯро дар замин идора карда ба ӯ зарбазанӣ кард. ва Герберт нишон дод ки ӯ ба монанди дигар ҷитсеҳо нест, ки дар замин ба пушт истода кор кунад, балки худи ӯ рақибро ҳар дафъа ба замин меафтонд. Варзигари тоҷик Муин Ғафуров. Санаи таваллуд 17 май соли 1996. Қад 1,70 сантиметр. Базаи ҷанги MMA, самбои размӣ ва греплинг. Баромад мекунад дар вазни 61 килограмм. Рекорди касбии Муин аз 17 ғалаба ва 4 бохт иборат аст. Ғалабаҳо: 9 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 7 ғалаба бо тариқи сабмишн ва танҳо 1 ғалаба бо қарори доваро. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем, Муин муҳорибаҳои худро фавран ба анҷом додан мехоҳад ва статистика нишон медиҳад ки Муин 94% ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. Бохтҳо: 4 бохт бо қарори доваро. яъне дӯстон, Муин Ғафуровро то ҳол ягон кас фавран шикаст додагӣ нест, ба монанди Герберт Соуза. Ғафуров охирон муҳорибаи худро дар ташкилоти Dana White Contender Series зидди ҷангвари амрикои Чад Анхелигер гузаронида буд ва бо қарори доваро шикаст хӯрда буд ва бояд қайд кард ки муҳорибаи хеле наздик буд. Акнун дӯстон, мегзарем ба бартарӣ ва сустии ҷангваро. Агар статистика, позитсия ва рақибони ҷангваронро ба назар гирем, пас дар ин варзигари тоҷик бартарӣ дорад, чунки Муин ҳам бисёртар муҳориба гузарондааст ва ҳам бо рақибони хеле сахт вохӯрдааст. аз ҳамин сабаб дар таҷриба Муин бартарӣ дорад. Мегзарем ба қисми гӯштин. чӣ хеле ки гуфтем, Герберт ҷитсер аст ва дар замин ӯ хеле хатарнок аст ва ҳамчунин ӯ на танҳо ҷитсер, чӣ хеле ки дар муҳорибаи охирони ӯ дидем, Герберт худаш низ рақибонро ба замин афтонда ва дар он ҷо онҳоро идора карда метонад ва аз ин ҷо қарор бароварда мешавад ки ӯ греплинги хуб дорад. А оиди Муин боша, пас ӯ дукарата чемпиони ҷаҳон оид ба самбо, чемпиони ҷаҳон оид ба греплинг, чемпиони ҷаҳон оид ба зюдо ва устоди варзиш оид ба самбои размӣ аст. ва дӯстон, фикр мекунем ки худтон фаҳмидем ки дар гӯштин ки бартарӣ дорад. аз ҳамин сабаб ма фикр мекунем ки барои Герберт Муинро ба замин афтондан хеле душвор мешавад. ана худи Муин боша ин корро карда метонад. аммо Герберт ҷитсер аст, фаромӯш намекунем ва дар замин аз пушт истода ӯ хеле хатарнок аст
барои ҳамин муҳориба дар замин мегзара ё не, ин чизро муҳим қарор мебарорад, чунки агар ӯ нахоҳа, пас Герберт ӯро ба замин афтонда наметонад. Стойка. Ман якчанд муҳорибаҳои Гербертро тамошо кардам ва гуфта метавонам, ки дар стойка муин аниқ фаворит аст, яъне бартарии калон дорад. Аммо дӯстон, фаромӯш намекунем, ки ин ММА аст ва як зарба метавонад, ки ҳамаи корро тағйир диҳад. Аммо ба ҳар ҳол ман фикр мекунам, ки Герберт дар стойка шанси кам дорад. тобоварӣ. Герберт дар охирон муҳорибаи худ тамоми 4 раунд рақибро дар замин идора карда ба ӯ зарбаҳои сахт мезад ва дар охир ӯ хаста наменамоид. Ана муҳим бошад, дар 2 ё 3 муҳорибаи охирони худ дар 3-юм раунд аллакай хаста шуда буд. Аммо чӣ хеле ки баъдтар хабар доданд, Ғафуров пеш аз ин муҳорибаҳо бемор буд ва пеш аз муҳорибаи охирони худ ҳатто ҷарроҳӣ гузаронда буд. барои ҳамин аниқ гуфта намешавад, ки тобоварии муин суст аст ё сахт. Не ки ба ҳар ҳол дӯстон, ман фикр мекунам, ки дар тобоварӣ Герберт каме бартарӣ дорад. натиҷа. дӯстон, ин тавсия нест, яъне прогнози мо барои ставка кардан нест, балки танҳо фикри ақидаи мост. Прогнози мо чунин аст: мо дар ин муҳориба ғолиб Муин Ғафуровро мебинем. ҳозир мефаҳмонем, ки барои чӣ. Дар стойка Муин хубтар аст ва статистика ин чизро тасдиқ мекунад. дар гӯштинг бошад, дастовардҳои Муинро дар боло гуфтем. ӯ таҷрибаи хеле калон дорад ва ман боварӣ надорам, ки Герберт дар замин барои Муин проблемаи калон шуда метавонад. ягона саволи беҷавоб ин тобоварии Муин аст. агар ки Муин бо формаи хуб набарояд ва муҳорибаи 5 раунда шавад, шояд ки дар раундҳои охир Герберт бозиро дигаргун карда ғолиб шавад. аммо агар Муин бо омодагии хуб барояд, пас дар ин муҳориба ӯ набояд, ки ба рақиб шанси ғолиб шудан диҳад. дӯстон, ин буд прогнози мо. шумо боша метавонед ба фикри мо розӣ нашавен ва прогнозҳои худро дар комментария нависен. ҳатман дар канал обуна шавен, то боздид хонободу сарбаланд бошен.